дар бозии даври 22-юми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Якум дастаи Динамои шаҳри Душанбе дар хонааш тими Исфараро бо ҳисоби калони 14-1 шикаст дод. Абдулфаттоҳ Худойдодзода ҳамлагари дастаи Динамо дар бозии мазкур муаллифи 10 гол гардид, ки ин рекорди чемпионати Тоҷикистон мебошад. Абдулфаттоҳ Худойдодзода 6 голашро дар қисми аввал ва боқимондаашро бошад дар қисми дуюм ба ҳадаф расонид. Ёдовар мешавем, ки муаллифи 10 голро бо истилоҳи футболӣ декатрик мегӯянд. Чанд давр қабл бозигари дастаи Пахтакор Далер Шарифов ба дарвозаи дастаи Ваҳдат 6 гол ба ҳадаф расонида муаллифи гексатрик гашта буд. Ёдовар мешавем, ки дастаи Динамо дар мавсими ин сола бо гирифтани 40 имтиёз мақоми панҷумро ишғол намуд, вале миёни дастаҳои лига аз ҳама зиёд гол ба ҳадаф расонидааст. Дастаи Регартадас дар кулли мавсим 70 гол ба самар расонида ва футболбозони Динамо бошанд 71 гол. Сармураббии дастаи Динамо Аҳлиддин Турдиев аз ҳунарнамоии дастааш дар мавсими сипаришуда хулосабардорӣ намуд. Хеле ки шумо медонед, мо имсол дар Лига Якум баромад кардем. Барои бачаҳо як санҷиш буд, як барои худ фаҳмиданд, ки дар Лига Якум чӣ хел бозӣ кардан дар кор аст, меҳнати зиёд дар кор аст. Барои бачаҳо камтар дар охир баъд фаҳмиданд, ки чӣ хел бозӣ кардан дар кор аст.